Domination Records. номитара гирифтана яке расиди дар ёдам дуруға механдам гӯё ай дарди ишқ озодам мараи танҳоӣ бекаси мекашам дар кунҷи хона шиштагӣ сар метам адуди ғам мо дар байни худмон доштем чизе мехостем ҳаваси мардам бидем намунаи ошиқо дар оғӯши якдигар ояндара месохтем мегуфтем ки марг мора ай ҳам накуна ҷудо шукрона мекардама ба даргоҳи худованд ки нокомам накард дар раҳи ишқи дилам нестай санг сӯхта хокистар шидак дили пурай муҳаббат ки ҷоеда хато кардам ки ҷоеда кардам бад ман ирӯз ёд кардам ханда қаҳрнози ту ту мада бугу кадом раҳ мебара сӯи ту дар кӯи ту фиғони ман ирӯз садо дора худомада дарда дод неки кай давомет ҳаму рӯзан зада будӣ бисечор пропушени смс роид кардам да корам ҷона мебахшӣ бо садои ёр ёр арӯса овардем дар ресторан ма тура дидаму хун яхка дар бадан мегум ҷон ба мақсадат расидӣ киртаи сафеди арӯсирам ту пӯшидӣ ҳама ёру дӯсту наздик ирӯз даб барат мехом хушбахт шавӣ қати ҳамсарат дугонат мара дид ӯ мора намефаҳма ӯ чизе буда байн монд ӯро медона овози нае тавлаки карнай ҳама шоди хирсанде мада тует бидам ҷон бидама офитсант мерезм шампански да бакали хрусталит ма гуфтам табрикат кунам ки мара ҳамкорам қапит гуфт агар ту нағзиш бини хушбахтиша мехоҳӣ нарасвая ки нафаҳманд ки дар дилиш ту ҳастӣ ака бинолен катим э фариштаҳои ишқ айгу рост хезене ошиқони таърих и тақдир бидай ки дар ҳар як замона як ошиқи бадбахте бимонанд нишона орзумандат ҳастам ҷон серфарзанд шавӣ ё чихе орзу мекардем як бачаю духтарак ҳамеша бо ҳам мешем дар пастию баландӣ ма ваъда хилоф шидам майла кун ма ҳақорат хирсан карданӣ бошӣ гири фаромӯшам ки рангишам сӯхтестама ту гири хомӯшам ки ранги варақи чиркини дафтар дар он партома ҳар шиштани хестанада дуои бад кима ма сазовор набудам як бор ҷон гуфтани ту ма сазовор набудам дидани рӯи ту ма сазовор набудам шунидан садои ту ма сазовор набудам ӯ оғӯши гарми ту и варақи қалам дасти мада хор шидан ай нолиши мара уворам безор шидан дӯсти азизу наздики ма ирӯз шишаи арақ сигарет дуди ғам наҷоти ма ҳастай марг